Варзиш ҳамчун гарави саломатӣ, сарчашмаи рафоқату дӯстӣ ва воситаи муҳими ташаккули тарзи ҳаёти солим мебошад. Ба таври доимӣ ба роҳ мондани мусобиқаҳои варзишӣ дар шаҳри Турсунзода идомаи ташаббусҳои некбинонаи роҳбарияти олии кишвар дар самти рушди варзиш ва татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон маънидод мегардад. Марҳилаи дуюми фестивали бозиҳои миллии варзишӣ, ки бо ибтикори Кумитаи ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гаштааст, дар шаҳри Турсунзода бо иштироки варзишгарон аз шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ баргузор шуд. Дар ин даври мусобиқа беш аз 100 нафар варзишгарони минтақа дар риштаи варзиши сабук иштирок намуданд. Мавриди тазаккур аст, ки чорабинӣ бисёр ҳам дар сатҳи баланд доир гардид ва дар чорабинии мазкур варзишгарон аз шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ иштирок намуданд ва дар фарҷоми чорабинӣ бошад, ғолибони чорабинии мазкур бо диплом ва тӯҳфаҳои хотиравии бахши кор бо ҷавонон, варзиш ва сайёҳии шаҳри Турсунзода қадрдонӣ гардида, аз ҷониби варзишгарон шиори умумӣ ба арзи миннатдорӣ аз сиёсати ҷавонпарваронаи Пешвои миллат, аз сиёсати варзишпарваронаи Пешвои миллат бо ибрози «Соҳиб иқболему, соҳиб давлатем, пайравони Пешвои миллатем» иброз гашта, чорабинӣ дар сатҳи баланд. Қабл аз оғози қисми асосии чорабинии варзишӣ дар саҳни варзишгоҳ бозиҳои миллии варзишӣ бо иштироки ҷавону наврасон ташкил карда шуд, ки нишонаи арҷгузорӣ ба мероси гузаштагон ва варзиши миллӣ мебошад. Мусобиқаи минтақавӣ оид ба варзиши сабук дар масофаи 200, 400 ва 800 метр дар заминаи фестивали бозиҳои миллии варзишӣ доир гардид. Дар мусобиқа варзишгарони аз 14 сола боло иштирок намуданд. Варзишгарон Акмал Муҳаммадиев ва Париноз Холиқова аз шаҳри Турсунзода ва Сомон Сангинов аз ноҳияи Шаҳринав мақоми аввали мусобиқаро дар се масофа соҳиб гаштанд. Ғолибон ва беҳтарин варзишгарон бо диплом, тӯҳфаҳои хотиравӣ ва роҳхат ба даври ҷумҳуриявӣ сазовор гаштанд. Гузориши Хуршед Алиму Бахтиёр Қодиров аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии «Навид».